дар даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ клуби марказии варзиши Артиш дар майдони худ тими футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷандро истиқбол гирифт. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 19-уми рақобат дар ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ки довар пеналти таъин намуд. Футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш Шарафҷон Солеев аз ин имконияти мусоиди голзанӣ самаранок истифода карду соҳибони майдон ба пеш баромаданд. дар дақиқаи 39-уми рақобат футболбози соҳибноми тоҷик Фатулло Фатуллоев маротибаи дуюм дарвозабони тими Хуҷандро маҷбур кард то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. бо ду голи беҷавоби артишиҳо қисмати аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. дар пайти дуюми рақобат ҳарду ҷониб барои голзанӣ талош карданд ва дар дақиқаи 56-уми дидор Фатулло Фатуллоев бозам як зарба иҷро намуд ки тӯб баъд аз бархӯрдан ба бозингари дастаи Хуҷанд Олимҷон Каримов мустақилона вориди тури дарвоза шуду худгол ба қайд гирифта шуд. бозингарони дастаи Хуҷанд ягона голи худро дар ин вохӯрӣ тавассути иҷрои пеналти ба самар расониданд. баъд аз қоидаситезӣ довар ҷониби дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш пеналти таъин намуд ва Далер Ёдгоров зарбаи 11 метраро беиштибоҳ иҷро кард ва ҳисоб 3-1 шуд. ҳамин тавр дастаи клуби марказии варзиши Артиш бар яке аз пешсафҳои ҷадвали умумӣ Хуҷанд бо ҳисоби 3-1 ғалаба ба даст овард. тими футболи Хуҷанд бошад дар ду бозии охир аст ки пирӯз шуда наметавонад. дар даври гузашта ин даста вохӯрии худро бо Равшан бо натиҷаи мусовӣ хотима дода буд. дар даври 16-ум дар қатори вохӯриҳои дигар дастаҳои Лигаи Олии футболи мамлакат тимҳои Хатлони шаҳри Бохтар ва Душанбе 82 низ бо ҳам дидор анҷом доданд. рақобати ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхи сурат гирифта бо ҳисоби 2-0 ба нафи соҳибони майдон хатм шуд. голи аввал дар лаҳзаҳои аввали рақобат, аниқтараш дар дақиқаи 6-ум аз ҷониби ҳамлавари дастаи Хатлон Комрон Исмоилов кушода гардид. ҳамин тариқ бозингарони дастаи Хатлон ташаббусро ба даст гирифта пеш аз анҷоми қисмати аввали дидор маротибаи дуюм хати дарвозаи ҳарифро рахна сохта ҳисобро 2-0 намуданд. муаллифи ин гол низ ҳамлавари даста Комрон Исмоилов дониста шуд. пайти дуюм низ бисёр ҳам шадиднок сурат гирифт. кӯшишу талошҳои бозингарони ҳарду ҷониб бенатиҷа ба анҷом расид. баъди анҷоми ин бозӣ сармураббии дастаи Душанбе 83 Ҳикматло Шарипов аз кори доварон изҳори норозигӣ баён намуд. фақат ҳам гуфтаниам ки дар бисёр мавридҳо дастаи Хатлон чихеле ки худ шумо дидед худро партофта дар замин бисёр вақти зиёди бозиро кашол доданд, вале ҳамагӣ 3 дақиқа дар бозии оддӣ медиҳанд. довари дараҷаи олӣ ягон вақти фақат ҳамин он қадаре ки дастаи Хатлон бачаҳош дар майдон хучов партофтаву вақтро кашол доданд, барои ҳамин ягон чорае дида нашуд. ягон дақиқа вақти иловагӣ барои он 3 дақиқае буд барои иваз кардани бозингаро буд. худ барои иваз кардан қариб 4-5 дақиқа рафта бигӯ 30 сонияам агар ҳисоб кунем қариб 3-4 дақиқа фақат барои иваз кардем. беғаз аз он дар майдон ҳамаи мо шоҳид будем ки чӣ хел бозингарони дастаи Хатлон худ вақтро кашиданд. инро бояд доварон ба назар мегирифтанд. ҳамин бозӣ ба мо ҳамчун боду ҳаво дар кор буд барои ғалаба кардан ва чӣ хеле ки мо шоҳид будем бозӣ 2-0 ба нафи мо анҷом ёфт, вале нагуфта намонад ки дар қисми дуюми бозӣ баъди ҳисоб 2-0 шудан бозингари мо камтар хати дифоъро интихоб кардан ва ҳарчанде ки мо хостем ки ба ҳуҷум гузаштанд чӣ хеле ки камтар бовари худашро гум кардан ё ки аз ҷиҳати ҷисмонӣ камтар хаста шудан ва дар ҳамин ҳолат дар хати дифоъ мо камтарак проблема пайдо шуд, аз сабабе ки бисёр дастаи меҳмонон ҳамлаварашон бисёр чӣ мегӯянд активни буданд, аз ҳамин ҷиҳат камтар проблема шуд.